айни замон дар ноҳияи Спитамин тадбирҳои бунёдкорӣ ободонӣ дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъати тоза гирифтанд. Дар ин корҳои бунёдкорӣ дар баробари иқдомҳои давлатӣ соҳибкорон низ саҳми худро дар ободиҳо мегузоранд. айни замон дар маркази ноҳия сохтмони 20 иншооти нав, асосан биноҳои баландошонии истиқоматӣ бо тарҳу лоиҳаи замонавӣ, марказҳои хизматрасонӣ идома доранд. мувофиқ ба нақшаи генералии шаҳраки Навкат дар канори роҳи кӯчаи асосӣ биноҳои баландошонии истиқоматӣ 5 то 9 ошиёна ва ҳамзамон якчанд марказҳои хизматрасонӣ бунёд мегарданд, ки имрӯзҳо бо истифода аз ҳавои мусоид корҳои сохтмонӣ идома доранд. намои биноҳои нав бо дар назаргирии унсурҳои миллӣ ва замони муосир барои ҳусни нав бахшидан ба маркази ноҳия мутобиқ гардонида мешаванд. дар кӯчаи ба номи Саидов татбиқи тарҳи 3 бинои баландошонии истиқоматӣ 5 то 7 ошиёна оғоз гардидааст, ки дар асоси лоиҳаи бунёдгари суғзамин иҷро мешаванд. корҳои бунёди биноҳоро сохтмончиёни маҳаллӣ бо истифода аз техникаҳои корӣ бо дар назаргирии қоидаҳои бехатарӣ анҷом медиҳанд. мувофиқ ба лоиҳа дар ошиёнаҳои якуми биноҳои баландошонии истиқоматӣ сохташаванда дар шаҳраки Навкати ноҳияи Спитамин, маркази савдо, коргоҳи дузандагӣ, истгоҳи нақлиёт ва дар ошиёнаҳои боло хонаҳои истиқоматӣ дар назар дошта шуда, саҳни бино барои машғулияти кӯдакон, машғул шудан ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ба истиқоматкунандагон шароит муҳайё карда мешаванд. сохтмони бинои бисёр қабата оғоз шудагӣ аст. таҳкурсӣ буд кардем ба хотири сехи дар тиризаҳои пластики бурорӣ, ошонии дуюм барои магазинҳо ю сехҳои дузандагӣ, қабатҳои сеюм то ҳафтума барои хонаҳои истиқоматӣ пешбинӣ шудааст. сохтмончиҳо аввал аз 8 нафар сар кард, оянда мо то 17-18 киса мегирем, баъдан 27 то 32 киса мегирем. ҳама хел зина ба зина шумори коргарои зиёд мекунем. таҳияву татбиқи чунин лоиҳаҳои нави оянданигарӣ бо мақсади ободу зебо шудани шаҳрак, ҳамзамон зиёд шудани шумори аҳолӣ, пешгирӣ аз танбашавии нақлиёт дар кӯчаҳо ва истифодаи масоҳати ками замин барои бунёди манзил ва таъмини эҳтиёҷоти аҳолӣ бо хонаҳои истиқоматӣ мебошад. ҳоло дар сохтмони 3 бинои баландошонии истиқоматӣ ва марказҳои савдои хизматрасонӣ дар маркази ноҳияи Спитамин зиёда аз 100 нафар бинокорони маҳаллӣ бо ҷои корӣ таъминанд. бахши меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳияи Спитамин кор фаъолияти худро дар асоси нақшаи генералии шаҳраки Навкат, ки 26 ноябри соли 2016 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардида буд ба пеш монда. айни ҳол дар маркази ноҳия якчанд сохтмонҳо бо ҷалби соҳибкорон сохтмонҳо рафта истодааст, ки ба монанди нуқтаи хизматрасонӣ ва биноҳои баландошонии истиқоматӣ дар кӯчаҳои марказии ноҳия сохта шуда истодаанд. умуман дар шаҳраку деҳоти ноҳия зиёда аз 50 иншоотҳо корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. айни ҳол дар маркази шаҳраки Навкат зиёда аз 15 иншоот ба назар мерасад. чунин раванди бунёдкории сохтмони иншооти кору хизматрасонӣ таъмини талаботи аҳолӣ дар ноҳияи Спитамин идома дошта, дар ин баробар барои тозагии маҳалли зист, ободониву хуррамгардонӣ, гузаронидани аксияҳои тозагии маҳал ва шинонидани ниҳолҳои ҳамешасабзу гулҳои ороишӣ дар кӯчаву хиёбонҳо дар ободии диёр мусоидат менамояд. бино ба иттилои масъулини бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Спитамин, дар баробари баргузории 27 аксияҳои тозагии соҳил, ҳашарҳои дастаҷамъӣ аз ҷониби корхонаву ташкилотҳо дар саҳну ҳудуди муассисаҳо дар канори роҳҳои асосӣ дар ин мавсим беш аз 500 бех ниҳолҳои ҳамешасабз шинонида шудааст. бино ба таҷрибаҳо фоизи сабзиши ниҳолҳо дар ноҳия 83%-ро ташкил медиҳад ва соли равон дар ҳудуди ноҳия шинонидани 8000 бех ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ бо риояи қоидаҳои агротехникӣ дар назар аст. маҳмуд аҳмадзода, Илёси Бобоҷон аз ноҳияи Спитамин.